расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёнаи UFC чемпиони пешина ва дуюм рақами рейтинг Исраил Адесаня зидди панҷум рақами рейтинг Насруддин Имавов рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Дувалишвили рақиби доробшон Наботов Матеус Камильоро барои гузаштанаш ба UFC табрик карда навишт ки беҳтарин табрик Матеус. ногуфта намонад ки шаби гузашта Дана Вайт хабар дод ки ба Матеус Камильо шартнома бо UFC дод. интервюи Дана Вайт оиди ин муҳориба дар канали мо ҳаст, дар омада тамошо кунед. ана оиди доробшон Наботов бошад, пас роҳбарони ACA ӯро дар ташкилоти худ дидан мехоҳанд. оиди чиз шаби гузашта Асланбек Бадаев ва президенти нави ACA Магомед Бибулатов хабар дод. бале, ӯ барои мо шавқовар аст. бигзор ки бо матчмейкерҳои мо ба алоқа барояд ва мо ба ӯ имконият медиҳем. агар бо Дана Вайт нашуд, пас бо Магомед Бибулатов мешавад. мо ба ӯ санҷиш намедиҳем. мо ба ӯ дарҳол шартнома бо ташкилотамон медиҳем. ӯ ин чизро сазовор аст. ӯ ҷанговари хеле сахт аст, гуфтааст Асланбек. ҳамчунин дӯстон, Асланбек оиди турнир дар Тоҷикистон фикрҳои худро гуфт. шумо имрӯз дидед ки тоҷикон чӣ гуна мухлисӣ карданд. ин табиати беҳтарин буд. ҳозир дар Осиё миёна Тоҷикистон аз ҳама зиёд арзанда аст ки дар он ҷо турнир ташкил кунем, гуфтааст Асланбек. худи шумо дӯстон дар Тоҷикистон турнири ACA-ро дидан мехостед ва мехостед ки доробшо дар ин ташкилот баромад кунад, метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. ҷангори машҳури тоҷик Азам Ғафуров пуштии ҳамдастаи худ Анис Ёқубовро гирифта вартанро ба муҳориба даъват кард. оиди Анис аён аст ки чунин кор бо ҳама рух дода метавонад. чизе ки дар тақдир бошад ҳамон мешавад. оиди вартан бошад, пас ман дар пресс-конференсия ба ӯ гуфтам ки намегузорам ки додари ман Анисро ягон кас малол кунад. барои ҳамин рӯзи 22 феврал ман тайёрам ки бо ӯ ҷангум. лекин дар умум ин муҳориба барои ман шавқовар нест, чунки ман аллакай ӯро шикаст додагиам. аммо агар ки ӯ хоҳад, пас ман ба ӯ имконият медиҳам ки реванш гирад ва ғолиби муҳорибаи мо метавонад ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад, гуфтааст Ғафуров. дӯстон, ногуфта намонад ки чанд соат пеш аз муҳориба вазъияти саломатии Анис бад шуд ва ёрии таъҷилӣ ӯро ба беморхона бурданд. аз ҳамин сабаб муҳорибаи ӯ зидди вартан барҳам хӯрд. мо ба Анис саломатӣ ва худбарқароркунии зуд орзумандем. чемпиони нав ва ғолиби гран-при вазни 93 килограмми ACA Адлан Ибрагимов оиди муҳориба бо Фаридун Одилов фикрҳои худро баён кард. Фаридун ҷангвари хашмгин аст ва ӯ зарбаҳои вазнин дорад. аз ҳамин сабаб ман бояд ки бо эҳтиётона меҷангидум ва қувваи худро кам сарфа мекардум. ман медонистам ки ӯ хаста мешавад. якум раундро ман гирифтум, дуюм раундро ӯ гирифт. ана дар сеюм раунд бошад ман ҳамаи корро ба дасти худ гирифтум ва дар чорум раунд шумо дидед ки чӣ гап шуд. ташаккур ба Фаридун барои ин муҳориба. имрӯз ман ғолиб шудум, дафъаи дигар шояд ки ӯ ғолиб шавад. ин варзиш аст, гуфтааст Адлан. дӯстон, ба ҳисоби шахсӣ ман якум ва дуюм раундро Одилов гирифт. ана сеюм раундро дар ҳақиқат Адлан гирифт. лекин ин чизҳо муҳим нест вақте ки муҳориба фавран ба анҷом мерасад. ин муҳорибаи таърихӣ буд ва албатта ки Адлан дар ин ташкилот таърихи худро ҳамчун чемпиони гран-при ва чемпиони вазни 93 килограмм навишт. ба Фаридун бошад мо сабр ва барор хоҳонем ва баромадҳои ӯро интизор хоҳем шуд. худи шумо дӯстон оиди ин муҳориба чӣ фикр доред? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.